تو چی باید گروه گاب میزنی مردم کتی تو سراونو حق تا میگیری خفدان بگی برا تو کارشرین کتی دولیا بستگی حق مردم هم میگیری صدمه اومدی پول میگیری. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران ما عبدالغفور حسینов کانال توجدورون اینستاگرام توجدورون درایو. من این صدام فکر کردم یا خلاصه دبار اومدم که بهتری میشه یا ویدیو بناور گیرم و با شما رسونم. درد دل چقدر نیپریت چقدر دل درد میکند وقتی برادرای توجیک ناشکری میکند قدر نمیکند خوبی مورا میخزن هر سخنو مینویسن. داژ برادرایی که ما یوردامشون دادیم داژ برادرایی که یوردام دادیم پول نگرفتیم ما. من از حرکت میکنم боли подробно шумо да фаҳмонам. ай 2018 ма дастгоҳи интернет сару кор дорам. YouTube тоҷдорон, Telegram, Instagram ва дигару дигар. То имрӯза шукри Аллоҳ хела садамаҳо рафтем, группа разбор, вақти маошошона надодан, вақти ресторано фиреб кардан бародарои тоҷика машинико мисол 100 000, 50 000, 40 000 рафтем ёрдам додем. штрафстоянка мошиношона бировардем, великошона бировардем, садамаи каршеринг, садамаи мисол курьеро, мисол дигар ҳолато. шукри Аллоҳ шуморашон хела зиёдан. айб меша ман ҳозир бугум миннат накардестам бародаро, падару модар, апау хоҳар, акау додарое ки дар пастӣ задагиянд рафта ёрдам додагем, нони, пули, физически дигару дигар, то дору дигар, то хона ҳамура ма дета 40-50% ба навор гирифтагим. ҳозир дигар блогер дигар одамо мешидан мумкин турецки сериал снимат мекардан ва ба сари баланд мегум тонаки ҳамин қадар рафтам ёрдам кардам, ман пул гирифтагӣ нестам. но ғайр аз ҳолатҳое ки худшон бароварда додагиянд ҳамура май ҳамаш гирифтагӣ нестам. яъне чӣ хел нест моменте ки ман да зан зада бошам бигам бародар биё ма садама да ғалтидам, бародар маоши мара надодам, бародар ман дар ресторан мондам мара фиреб кардан, чеченсо догистониё задестиянд, ё ки бародар мошини мара бурдан, ё ки бародар курьера зад, ё ки дигар ҳолатҳо да зан зада бошанд. ман гуфта бошам бародар ман мебиём ада 10 000 те, ман мебиём ада 20 000 те, ман мебиём ада 30 000 те. ку гап зана якташ ё ки бародарое ки мисол маошотона то миллиона ёрдамтон додагим 300 000, 400 000, 200 000, 150, 140 000 дар ёдам ҳастай ҳамаш мара 1 300 000. ку кай ман гуфтам ки ман да 1 сум битем бародаро. дигар ҳолат одамо меран 50% сумтона мегиран, 30% сумтона мегиран, 20% сумтона мегиран. ман 1% тона гирифтам. бо ягон вақтон бароварда додагин. бале ҳамура ман гуфтаги ман да дар кор нест. даже ман мисол меорам ҳодисае ки ана дар митиши шидаги буд, пацане ки дар чойхона дар ресторан кор мекард, виноват худаш буд, маоша ёрдам додем, омад илтимос рафтем дастгирӣ кардем дигару дигар. рӯзи дароз дар берун дар хунакӣ истодем, акамада пул мул дар кор нест, биё бирем хита ғам натегӯ. гуфтам додарҷон мо омадем абрада намерем, бира мошин да бишӣ. рафт мошин да шиш, росгвардияро овардан ба сари ма, катишон разбор, росгвардия кати дигару дигар кати. дай 2 соат омад руководство, пули бародара дод, 140 000 дод. омад бача кундай сина зад, акаҷон чансам чӣ ёрдам кунам. ман гуфтам ягон чи дар кор нест, ягон чи дар кор нест. 3-4 бор ҳамин гапа гуфтамаш. мо мардакем гуфт. гуфтам харашо, карта табте гуфт, картара додам, 140 000, 5 000 партов. рости гап ман ну хай механди, дигар чӣ кор мекунӣ бародаро? ман абрад на партовтумаш 5 000. ман гуфтам ман гӯши дар кор нестам. ман ҳозир конечно шумо мегӯед амудам шукр кардан дар кора, конечно но ман сар то бега вақт ҷудо кардам, барои ман приятнее ки вақти ман 5 000 нагирам. ман партовтумаш абрад на 5 0. ака гуфт мо мардакем, исусу ман проблема дорам. гуфтам ту проблема дорӣ, ту сума гирифтанӣ набудӣ. гуфтам неужели баъд ҳамин қадар моро қадр кунӣ бародар? хай на мепартов. гуфт бо абрад на 5 0 партов. бо хай дигар чӣ мегӯй? ҳичи хестем бирафтем. ё ки дигар ҳолат да стройка рафтем, бисёриётон медонен ина анами аз пушти бародари тоҷик шид. ду бародари тоҷике ки падвадид кардан, бародаро мара стройка фарёд кардан, дуташ падвадид кард, гапа гӯш накард. вақти ёи хе паступка кардан, дигаро шерак шидан, мара неожиданно задан. хела ман лечения гирифтам. ман дар ин масъала у бародара видео накардам ку, ё ки ӯ дигар бародаре ки хе паступка кард, ё ки дигар додаре ки ман дар водин стадион рафтам, маоша ёрдам додам, пула гирифт. ахмақ даже раҳматам гуфтагӣ неста, ягон сум гирифтагӣ нестам. ман вақта вақт намегим, пула пул намегим, мошини аренда намегим, мерем ёрдам метиҳем. ку якташ бароя бига бародар Абдуғаффор, ман туда зан задам, ту мара пул гуфтӣ. медонем чӣ қадар модарора шукри Аллоҳ то имрӯзора мо дастгирӣ мекунем, пул мепартоем, мисол дору мегирем. ман миннат накардестам, просто мана қарм кардаста. ман амора сторис намекунам, ман амора сторис кардагӣ нестам. любое время яктат мара дар берун диди бародар, бугу ку мада якташа нишон те, ман туда 10 таша нишон метам бародаро. ман нағз намебинам, ҳамаша дар интернет парто молба мегам паказуха. ёрдам кун нишон те, мегам паказуха. ёрдам кун нишон нате, мегам ту накардӣ. барои ҳамин илтимос биёин дар кор неста ҳамин моментҳо. ман дид моменти дигара ба қайд мегирам.
дар ҳолате ки юридически компания кардаги будем бародаро, дар он вақти юрист рафта буд 20000 каршеринг гирифтаги будем. дар дигар ҳолате ки бародара ана дар тай кирпич кардагиан, отказ кардагиан аз гузаштани медобследино дигару дигар ма 10000 гирифтагиам. вақте чанд бор мошин кати рафтем омадем гап задаги будем, маслиҳат кардаги будем. ана дигароша пожалуйста гап зани. Не чизе ҳастай ман гуфтестам просто бо пайдо нашавад се равно одамие дар дилш мемона мега ина ман 10000 дода будам. ман дар бисёр ҳолат алҳамдулилло ман ина чӣ қадар видео дорум, инами дар инстаграм, дар ютуб дигару дигар ҳама видеода инам хе ба сари баланд мегумтона ки ман пул гирифтагӣ нестам. садамаҳо дар рафтагӣ ман да чун бароварда ягон вақт додагиян ҳамурам ай ҳамаш гирифтагӣ нестам. мана занг мезананд, ман хапдам мехезам мерам, ёрдам мекунам, дастгирӣ мекунам дигару дигар. ту мега каршеринг кати маслиҳат кардагӣ доля мегирӣ. Е бача ма ки агар пул мегирифтам, ман уна маоше ки ёрдам медодам 50% пула худам да мегирифтам, ам бачаҳо мисол норозигӣ наметиҳанд, даже розӣ мешаванд, шукр меган. 30% шона даже бигирам розӣ мешаванд. ман ягон суми вайора намегирам, мехезам каршеринг да ман маслиҳат мекунам. ай Аллоҳ наметарсен шумо. бовар кунед агар. узри зиёд ман камтар эмоцияда бисёр момента фаҳмондам, расондам бародаро. бародарое ки комментария мекунен, бародарое ки менависем, пеш аз навистан, пеш аз комментария кардан 10 бор фикр кунен, баъд нависен. чӣ хеле ки набошад дар ин комментариё серавно ҷавоб додан дар кора. дар ин дунё ҳам набошад, дар вай дунё. ҳар як сухане ки ман ҳозир кардам, дар ин суханҳо ман дар ин дунё ҷавоб метиҳам. шуморам ҳамин хел. илтимос якдигарро ҳурмат кунен, якдигарро дӯст дорен, бахилӣ накунен якдигарда. ози у вақт соат нест. ман накунам, шумо накунен дастгирӣ якдигарро. ки мекунад? дигар кас омада дасти мо шуморо намегира. биёин сарҷам бошем, якдигарро ҳурмат кунем, якдигарро дӯст дорем, обрӯи миллати тоҷика бардорем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.